салом дӯстон, хонаи фурӯшӣ дар кӯчаи айни байни Садбарг ва гардиши Скорӣ бинои ширкати сохтмонии Сарманзил мебошад. Ду хонага бо масоҳати 79 метри квадратӣ дар 16-умо шонаи бинои навастрои кам. Худи бино аз 16 ошона иборат аст. Нархаш 939 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷаи занг зада пурсон шавед. Маҳмад абзорро шурӯъ мекунем. Инҷо даромадгоҳ, роҳ рав дӯстони азиз. Ошхона, якум, дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. таъмири хона нав аст. Нав 6 моҳ шудаги дӯстони азиз. Трезои хона тарафи дивора нигоҳ мекунад. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. Дар назди бино масҷиди Шоҳ Мансур аст. Мактабҳо, боғчаи кӯдакона ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. Хона бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизеро ки дар навор мебинед, ҳамаш меистад, ҳамаш нав аст ва ҳамаш бо сифату қимат мебошад. Ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. дар хона тёплий пол аст дӯстони азиз. Ҳама ҳуҷраҳо аз беғарзи якуму дуюм ҳуҷра тёплий пол кардагӣ. ин ҳоҷатхонаву ҳаммом ва ин бошад ошхона. кухни гарнитур ҳаст, система вентилятсия ҳаст, витишка. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷаи занг зада пурсон шавед. ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.